салом бинандагони хабар тиҷӣ, ман Навиҷо Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳоам дастрас гардад ва ба канали мо обуна шавед. Мақомоти расмӣ мегӯянд, аз моҳи сентябри соли 2019 интиқоли пул ба Тоҷикистон ва баръакс тавассути як маркази бонки миллӣ сурат хоҳад гирифт. Бонки миллӣ системаи миллии интиқоли пулро созмон додааст ва тамоми ширкатҳои интиқоли пул вазифа доранд тавассути ин система кор кунанд. Дар Бонки миллии Тоҷикистон рӯзи 19 август гуфтанд, мақсад аз таъсиси системаи миллии интиқоли пул фароҳам кардани интиқоли зуд, беҳтар ва собити пул дар шакли ғайринақдӣ мебошад. Тоҷикистон яке аз кишварҳои ҷаҳон аст, ки муҳоҷирони корияш солона садҳо миллион доллар ба хонаводаашон мефиристанд ва пулҳои интиқолии онҳо барои иқтисодии кишвар фавқулода муҳим аст. Бонки миллии Тоҷикистон бо тамоми системаҳои интиқолии пул нома фиристода аз тасмимаш онҳоро огоҳ кардааст. Бинобар талаботи нав, ширкатҳои интиқолии пул барои ҳаққи фаъолият дар Тоҷикистон бояд узви системаи миллии интиқол пул шаванд. баъдан дар Бонки миллӣ ҳисоб боз кунанд ва дар он ҷо маблағ бигузоранд ва танҳо дар ҳамин сурат ҳақ доранд масалан $200 ва 5000 рубли муҳоҷири тоҷикро ба наздиконашон аз Русия ба Тоҷикистон интиқол бидиҳанд. танҳо дар сурати вуҷуд доштани маблағи ширкати пулфирист дар ҳисобаш дар Тоҷикистон пули муштарӣ ба наздиконаш дода мешавад. Бонки миллӣ мегӯяд, ҳаҷми маблағеро ки дар ҳисоб гузошта мешавад, ширкатҳо бояд ба назардошти ҳаҷми пулҳои интиқолӣ муайян кунанд. ширкатҳое ки аъзои системаи миллӣ мешаванд, танҳо баробар бо маблағе ки дар ҳисобашон доранд, доллару, рублю, евро ва ё дигар асъори хориҷӣ фиристода метавонанд. Нашрияти Коммерсант чопи Москав рӯзи 19 август ба нақл аз Мария Михайлова, мудир омили анҷуми миллии пардохтҳои Русия навишт: иқдоми нави Бонки миллии Тоҷикистон сабаб мешавад, ки хориҷоти муштарӣ барои интиқолии пул зиёд гардад. ҳоло маълум нест, ки масалан як муштарӣ барои ирсоли 5000 рубл чанд пул ҳақ месупорад. моҳи апрели соли гузашта Бонки миллии Тоҷикистон аз ширкатҳои интиқолии пул талаб кард, ки дар бонкҳои Тоҷикистон ҳисоб боз кунанд ва пул гузоранд ва танҳо аз ҳамин ҳисоб пулҳои интиқолӣ ба муштариён пардохта мешавад. се шарти бонк ин буд, ки бояд яке аз онҳо ҳатман иҷро мешуд. дар акси ҳол ҳеҷ банке пули фиристодаи онҳоро ба муштариҳо намедод. аввал ин ки дар ҳисоби бонкии худ дар Тоҷикистон маблағи на камтар аз гардиши якрӯзаи пулҳои интиқолиро амонат гузоранд. рейтинги устувори дараҷаи ВВП ро дошта бошанд, пулҳои интиқолиро дар яке аз ширкатҳои бимаи Тоҷикистон суғурта кунанд. Бонки миллии Тоҷикистон замон гуфт қарори мазкур барои ҳифзи манфиатҳои бонкҳои Тоҷикистон аст, чун ҳангоми муфлис шудани ду системаи интиқолӣ пул Мегом ва Лидер бонкҳои Тоҷикистон зарар диданд. яъне бонкҳо аз ҳисоби худ пули муштариро доданд, вале аз ин ду ширкат, ки бояд ин пул ва ҳаққи хидматро медоданд, чизе нагирифтаанд. Бонки миллӣ мегӯяд, варшикаста шудани ин системаҳо метавонад ба устувори молии бонкҳои Тоҷикистон зарба занад. Тоҷикистон яке аз кишварҳое ба ҳисоб меравад, ки иқтисодаш пойбанди пулҳои интиқолии муҳоҷирон аст. сатҳи некуаҳволии ҳар чорумин хонавода дар Тоҷикистон ҳам ба пулҳои интиқолии муҳоҷирон вобаста аст. соли гузашта муҳоҷирон тавассути системаҳои интиқолии пул танҳо аз Русия ба Тоҷикистон $2.5 миллиард ва дар 3 моҳи соли равон $462 миллион фиристоданд. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. ба ки мавқӯъ шуд, лайк гузоред ва ба канали мо обуна шавед. ҳатман дар комментария нависед шумо чӣ фикр доред дар бораи ин чиз. ин роҳи як пулкоркунӣ аст ё ки дар фоидаи мо аст?